дуруд ба ҳама. Кайҳон муаммоҳои зиёде дорад. Ҳаст чизҳое ки аз доираи ақлу фаҳмиши мо берунанд ва ҳатто бо қонунҳои физика мувофиқат намекунанд. Ҳар қадаре ки мо олами худро фаҳмидану фаҳмонидан хоҳем, ба ҳар ҳол асрорҳое мемонанд ки фаҳмида нашаванда ҳастанд. Манзури шумо 7 сайёраи аз ҳама пурасрори берун аз системаи офтобӣ рафтем. Трес 2b. ин сайёрае аз ҳама сиёҳтарини кайҳон мебошад. Вай ҳатто аз ангишт ҳам сиёҳтар аст. Санҷишҳо нишон доданд ки Трес 2b танҳо тахминан 1% нури офтоби берунро инъиқос мекунад. яъне ин ҳатто аз ранги сиёҳи акрилӣ ва сиёҳии дег низ камтар аст. ҳарорати ҳавои он зиёда аз 980 дараҷаро ташкил медиҳад. 55 Кенкри. Сайёраи 55 Кенкри дар масофаи 40 соли нурӣ аз замин ҷойгир мебошад. вазни он аз вазни замин 2 маротиба бештар аст. ин сайёра чунон ба ҷирми худ наздик аст ки ҳарорати он ҷо ба 1600 дараҷа мерасад. аз ҳама аҷибаш он аст ки аз се як қисми сайёраро бриллианти ҳақиқӣ ташкил медиҳад. HD 189733b. сайёраи бузурги рангаш кабути баланд дар андоза бо муштарии баробар аст ва дар масофаи 63 соли нурӣ аз офтоб ҷойгир мебошад. онро 5 октябри соли 2005 кашф карданд. дар сатҳи он силитсий ҳаст ки вай ҳангоми гармшавӣ борони шишагӣ меофарад. ҳарорат дар тарафи равшании он ба 930 дараҷа ва дар тарафи торикаш ба 425 дараҷа баробар аст. Wasp 12b. ин сайёраи аз ҳама сӯзони ҳаракаткунанда мебошад ки ҳарораташ 1500 дараҷаро ташкил медиҳад. як сол дар он сайёра баробар ба як рӯзи заминӣ аст. сайёраро ситораи худаш фаро гирифта истодааст. шояд он дар давоми 10 миллион сол тамоман несту нобуд шавад. HD 188753AB. ҳар се ситораҳое ки ба системаи HD 188753 дохил мешаванд дар масофаи наздик ба ҳамдигар ҷойгиранд. дар осмони ин сайёра бисёри вақт се офтобро дидан мумкин аст. он ҷо офтобгирӣ зиёд мешавад ва сояҳо seqabata мебошанд. GJ1214b. ин сайёра дар масофаи тақрибан 40 соли нурӣ аз замин ҷойгир мебошад. ҳарораташ аз рӯи назария ҳисоб карда шуда дар ҳадди аз 280 то 120 дараҷа тағйир меёбад. диаметри ин сайёра аз диаметри замин 2.5 маротиба зиёдтар аст. як сол дар он ҷо баробари 36 соати заминӣ буда худи сайёра пурра аз об иборат аст. Кеплер 438b. кашфи ин сайёра 6 январи соли 2015 ба таври оммавӣ аз тарафи НАСА эълон карда шуд. он дар масофаи 470 соли нурӣ аз офтоб ҷойгир аст. Кеплер 438b аз замин 12% калонтар мебошад. вай на танҳо зоҳиран ба замин монанд аст, балки тамоми шароитро барои зиндагӣ кардан дорад. раҳмат ки то охир тамошо кардед. лайк гузоред, ба шабакаи Дуруд обуна шавед. кадом сайёра шуморо ба ҳайрат овард? дар комментария нависед. бо шумо будам ман Эминов Умед. То боздид.